Ҳама он донишҷӯёне, ки то 2 сол пеш мо нафароне, ки муассисаи моро хатм мекарданд, фақат мо гурӯҳҳои буҷавиро тибқи роҳхат равона мекардем. Муддати 2 сол мешавад, ки ҳам гурӯҳҳои буҷавӣ, ҳам гурӯҳҳои шаҳрномавӣ тибқи роҳхат ба муассисаҳои тандурустӣ вилояти Хатлон равона карда мешаванд. Тибқи қарори мушовараи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як сол ду маротиба, моҳи декабр ва июн, мо гурӯҳҳои корӣ ташкил менамоем, ба шаҳри ноҳияҳои вилоят сафарбар менамоем. Аз рӯи натиҷаҳои таҳлили мо бо ҷои кор таъминшавии хатмкардагони муассисаи давлатии шаҳри Бохтар аз 62,5 то 68%-ро ташкил медиҳад. Ин нафароне, ки пурра таҳлил мешаванд, тибқи маълумотҳои шӯъбаи кадрҳои муассисаҳои тандурустии вилоят ба қайд гирифта.